Масъалаи дигаре ки барои мо бисёр мардум суол мекунанд ё худмон бигем бо чашми сар дар ҳамун маъракаҳои никоҳ мебинем, дар ҳамин никоҳҳои мо ҳаматон медонем ки оби никоҳ меоранд, дар як чинӣ об меоранд. Ҳамин об ҳаматон шумо бояд донем ки урфи мо мардуми тоҷика, яъне гӯем дар никоҳ об ҳатмӣ бошад, ҳатмӣ нест. Яъне мо ягон хабари китобӣ, ягон фармудаи худову расул надорем ки дар никоҳҳо ҳатман об биёрем. Оле бин, аввал об буд, оле ба оби замзам табдил ёфт. Ҳозир дар чиниҳо оби замзам меоранд. Хоб, боз дар об қанд медохтанд, ҳозир асал медозанд, бо ғайри ин набот медозанд. Ин ба чӣ ақида мепартоянд? Ҳамун мисол қандаву ё ки наботаву ё асала, ба хотире ки вақте ҳамин ҳамун шаву арӯз ки менӯша, зиндагишон ширин мешавад. Анамин ақидаҳои мо дар бисёр халали калон дорад ки мо шириниву талхии зиндагиро аз як чини об мебинем. Барои ҳамин бин, дар шариат ҳамин набуд, нест. Ҳамин як оби холӣ меовардам, ба оби замзам табдил шид, оли наботш медозанд, оли асалш медозанд, оли бо дигар чизҳое ҳаст ки бо майда-майда зам шидан мегирад. Барои ҳамин и урфи мо мардумай, агар дар куҷое ками оба овардан, майлаш ҳамура домло гирифта як сураи фотиҳаро бихона, суф куна, ҳамун духтарора бита духтаро бинӯшанд. Мӯйҳои саратон бисёр мерезад ва мехоҳед пешгирӣ кунед. Уровень холестеринту баланд шидагиай, хунту ғавз шидагиай, дар дилту залал овардааст. Мехоҳед ин мушкилиро ҳал кунед. Иммунитети заиф доред ва тез-тез касал мешавед. Мехоҳед иммунитети пурқувват дошта бошед. Роҳи ҳамаи ҳамин мушкилиҳо мана дар дасти ма кунжутни масло метавонад ки ҳамаи ҳамин бемориҳоро бартараф кунад. Муъмин бародари муъмин аст. Ҳамин видеора бигӣ бе бародарота рӯе ки шояд бародарои шумо ҳамин касалиҳоро дошта бошанд. Мардҳо нанӯшанд, ба хотире ки дар мо мардҳо менӯшанд, бо бурда ҳамин чиниро ҳамун зарфа дасти духтарода метан, дар ҷое ки мардако даҳаншона мондан, боз занҳо даҳаншона мемонанд, об менӯшанд, ки ин аз назари динам дар ҷое ки мисол як духтар даҳанша мондааст ё бача мондааст, як ино бегонаанд, яъне даҳан дар ҷои даҳан як каси дигар мондан, ин нодуруст гуноҳ. Ай ҷиҳати тибам бисёр хатари калон дорад ки агар яке мабодо ягон таъмино касал бошанд, бемор бошанд, чӣ қадар зиён ва зарар мерасонанд. Барои ҳамин дар ҳамун чинӣ сураи фотиҳаро бихонен, суф кунен, дар дасти ҳамун духтарако битен, ҳамуно ҳам дар пиёла брезану баъд бинӯшанд, майлаш мисол ҷиҳати тиббиам бехатар мешавад. Ва дуюм чизе ки дар ҳамун никоҳҳо мушоҳида мекунем, мегӯянд ки дастотонро антарӣ накунед. Яъне баъзе одаме аст ки дастошон меқапа местад ё дастошонро дар кисҳошон медозанд. Хулас мардум таъкид мекунанд ки дастотонро дар қадтон рост бигирем, беста дастотонро наҷунбонед. Ба чӣ маъно? Агар дастомон ҳамо ҳамин хел мекарда бошем, гӯё ки бозам дар ҳамин ҷо ақида бисёр ақида дар хатари калон аст. Ҳамин никоҳи ҳамин шаҳу ҳарӯс дар зиён меорад. Ҳамин ҷа бигем ягон ҳолати бад ба сари ҳам меояд гуфта, мо аз ҳамин дастмона бастан бубин ки чӣ қадар шубҳаву шак дорем. Ҳолон ки ҳамин дасти баста ҳам ё дасти ма бастагия, ё дасти ма дар мисол кисамай, ё мисол ба дастам бозӣ дорум, майлаш ягон зиёне дар никоҳ надорад. Як чиза бояд шумо донем ки ҳама вақт некбахтиву бадбахтӣ ҳамаи ҷониби Аллоҳ аст. Яъне ба и мисол бигем дастҳои мо, ҳаракати дастҳои мо ягон вобастагӣ надорад. Ҳамин масъалаҳое ҳастанд нозукану, вале бисёри мардум ҳамин масъаларо сахт мегиранд. Ҳатто мара худма дар баъзе маъракаҳо ҳамон мардуме ки бечора ҳичи илм надоранд, мара худма ҳатто ишора кардагиянд ки дастота домло рост бигир. Бин то куҷоро мо мисол ака қудрат пайдо кардагим, ки як одаме ки аз илм ҳичи дарак надора, дар як коре далолат мекунад мардума, ки худаш мисол даст ба ширку даст ба амали маъсият задиса дарак надора. Барои ҳамин ин масъало масъалаи майда ҳам бошад, вале ин чизҳоро донистантон муҳим аст. Ҳоле дар никоҳ бубинед, дастотонро рост кунед, поатонро рост кунед, ҳечи дастотро рост накун. Чӣ хеле ки барои ту мувофиқе ҳамта бишӣ. Чӣ буда як дасти ма дар даруни дасти ма, гӯё ки никоҳи вайрон шава. Ин ақидаи ҷоҳилонаро партофтан дар кора, басай дигар. Аз ҳисоби тарсмон метарсем, хотири як каса мебинем, э фалонӣ малол мешавад, малоли дунё қиёмат шавад. Ин чӣ гап аст? Худаш охир одамо кадом масъалаҳои муҳимеро ҳал доранд? То ҳоли мардум гаштаст, як даста дар дастат намон, патинка қати бара дар болои курпачаи мардак бишӣ, патинкаша бигир дурай, треза парто бираволса. Патинкаи кида дар корай? Ӯ мардак курпача харидай, курпача духтай, беҳтарини курпачаро тай пой домод меорад, як патинкаи бо кишини худаш қати дар болои курпача бош, бигир дур партош, додари азиз. Нест ино ақидаи мо нест, аз исломи мо нест, ино аз дини мо нест, додари азиз. Бисёр хуб мешавад ки ин масъалаҳоро мо шумо бисёр бо диққат бошем, зеро исломи мо шумо покиза аст. Инна аллоҳа назиф юҳиббу назофа. Худо худаш покиза аст, худаш тоза аст, покизаҳо ва тозаҳоро дӯст медорад. Имрӯз чигунае ки бар шумо ваъда кардем, ки хеле саволҳои зиёде назди ман мунтазири ҷавоб ҳастанд ва як қисмати онҳо боз дар хона боқӣ монд, як қисмати дигараш ки алҳол дар ин як соат ҷавоб мегӯем. Аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки хеле бо диққатона ба ин саволҳои додагӣ бародарҳои мо ва шумо бо диққат бошем, иншоаллоҳ савоби ҷазиле мегирем. Ва ҷумъаи оянда худо хоста бошад аз фазилати шавҳар болои занҳо, ки шавҳарҳо болои занҳо чӣ фазилат доранд, чӣ ҳақҳо доранд, чӣ ҳуқуқҳо доранд, иншоаллоҳ ба шумо ҷумъаи оянда хабар медиҳем. Домлای عزیز و داملای عزیز، اول و آخر از خدای واجب الوجود و بعدا از جمیع مسلمانان خواهانم که در حق فرزندان همه و در حق فرزندان من انشاءالله دعای خیر کنید. خدا از شما راضی باشد. فرزندان در غریبی خدمت و تحصیل کرده ایستاده‌اند، دریغ نداره، در حق من هم دعا کنید. شاد باش بنده نیک. یعنی ما دائم دعا میکنیم و باز دعا میکنیم که خدای مهربان اون فرزندهایی که از این دیار ما و شما بیرون از وطن ما و شما قرار دارند، چی برای تحصیل رفته باشند، چی برای به دست آوردن مال، برای بهبود کردن زندگی هشان، خدای مهربان سفرهاشون به خیر بگردانی و با مرادهای حاصل شده خدای به خاندان پس بگردانی. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم محترم حاجی میرزا، خداوند همیشه شما را نگاه دارد و زبان شما را همیشه گویا گرداند که ما از این پند و نصیحت‌های شما راه راست را یافتیم و از کارهای بد دور شدیم و با شرافت موعظه های شما بسیار کسان راه راست را یافتند و همه جوانان ناحیه ما مخلص شما شدند. همیشه ثبت های کسیتوی شما را انتظارند و از شما خواهش التماس نمودند که همین شعر نویسانده را از زبان شکرین شما شنویم. التماس همین کسیت را ما بررسی میبریم و یک گروه مخلصان شما از ناحیه کلخازآباد از مسجد ملا عمر. اینجا یک شعر این برادر ملا عمر یعنی کتابت کردن از ناحیه کلخازآباد که این ما بهر شما خوانیم، میلش میخوانیم. هر لقمه که میخوری بگو بسم الله، هر یک نفس فرو بری یا الله، هر کار که میکنی خدا خواهد و گوی، کارت بر رواج میشود ان شاء الله. هر کس که بود بنده آزاد خدا، شکرانه کند بداد و ناداد خدا. جز مهر خدا، جز مهر خدا کی بود مهر دیگر، کی یاد کسی کند به جز یاد خدا. رفتن شاهان از پی در یوزدر، بشکست کلاه و قدح و کوزگری. خاری بود عاقبت عمر عزیز، بی طاعت و بی نماز و بی روزگری. البته این خدا رحمت کند این برادر ملا عمر، بسیار یک یعنی شعری نیکی که همه از پند نصیحت عبارت هستند. اصلا شعر خواندن در اسلام این هیچ خلل و نقصی ندارد. یعنی شعری که اگر او مذاق نباشد، شعری که وی دروغ نباشد، وی در اسلام خواندن این شعر هیچ غلطی نیست. برای همین خداوند در هر یک کلمه ای که این برادر ایجاد کردن، خدا حسنات در نامه اعمالش کتابت کند. السلام علیکم داملای عزیز، از شما خواهش دارم در حق پدر من و جمیع گذشتگان و مشکل دارم دعا کنید، در نگهبانی خدا باشید. خدای مهربان این پدری که الحال این فرزندی که از جانب پدرش شاید که دعا طلب کرده باشند، خداوند این پدر هر مراد که داشته باشد حاصل بگرداند، اگر گذشته باشد خدا رحمت و مغفرتش بگرداند. با این مشکلاتی که این بنده تو دارد، خدایا با فضل خودت اون مشکلات آسان بگردانی. آمین یا رب العالمین. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم بابای داملا. سوال: موی سری که ما جوانان نیمش را بریده خود را زیبا میکنیم، این مو به نام تیتانیک مشهور است، جایز است کردنش یا نه؟ سوال دوم: حضرت محمد صلی الله علیه و سلم همگی 93 سال عمر داشت، 63 سال در دنیا، 30 سال دیگر در شب معراج، حقیقت دارد یا نه؟ یعنی این برادری که اولین سوال کردن که ما جوانها امروز مویهای سر یک قسمش میگیریم یک قسمش نمیگیریم که به نام تیتانیک مشهور است. اصلا موی سر که حدیث ابو هریره هست، پیغمبر خدا میگوید من کان له شعر فلیکرمه، هر کسی که اگر موی سر داشته باشد بایستا که موی سر پاکیزه نگه بدارد. یعنی داشتن موی سر این گناه نیست، داشتن موی سر این غلط نیست و تراشیدن موی سر هم غلط نیست، خطا نیست، بلکه وقتی که شما موی سر دارین و موی سر دوست میدارین باید که باید تازه نگه بداریم، پاکیزه نگه بداریم. این همچی است، سنت است. چی موی سر ماندن چی پاکیزه نگاه داشتنش سنت است، این هیچ گناه در اسلام ندارد. لیکن یک قسم موی سر تراشیده می شود، یک قسم سرش تراشیده نمی شود. یا اینکه مثال وقتی کودک تولد می شود، یک حق پدر همین است که موی سر کودک باید تراشد و مقدار همان وزن موی سر باید که طلا دهد، شاید 1 گرم میآید، شاید نیم گرم میآید و یا به سامانی میگرداند، در فقیرها و مسکینها تقسیم میکند. همین بعض کودک ها را میتراشند و در پس موی سری و یک دمچک میگه ما یک دمچکه میمانند دراز. همین ها را پیغمبر چی گفتند؟ چی همین تیتانیک و چی همین دمچکه که از پس سر کودک میمانند. این حدیث ابن عمر است که هم بخاری روایت میکند هم مسلم روایت میکند. پیغمبر گفتند که ابن عمر میگوید سمعت رسول الله صلی الله علیه و سلم ینها عن القضع. پیغمبر خدا از قضع من کردند. من شنیدم میگوید عبدالله ابن عمر از قضع من کردند. قیل لنافع ما القضع؟ حضرت نافع را پرسیدند Қазع чӣ ҳаст? Юҳлақу баъду раъси сабӣ ва ютраку лбаъз. Пайғамбар гуфтанд, баъзе сарашро метарошад ва баъзе сари ӯро боқӣ мемонад. Инро қазع мегӯянд. Пайғамбар аз ин қазع тамоми уммати худа манъ карданд. Аз ин хотир аз ҳамаи ҷавонҳо ҳамон тариқи пас кардане ки яъне дар давраҳои шӯравӣ буд, ки ҳама як зайл пас мекарданд, имрӯз мо шумо тақлид мекунем. Тақлид дорем ба ҳамон кофирҳое ки имрӯз чӣ як мусибати калони болои мусалмонҳо овардагӣ ҳастанд. Ҳамон актиёрҳои амрикоие ки ҳамин Титанику боз дигар намудҳое ки баромадааст, онҳо мисол дар сари худ доранд. Имрӯз мусалмонҳо ҳамонҳоро дидад, тақлиди бар онҳо карда истоданд. Ин гуноҳ аст, ин гунаҳгор мешавед шумо. Касе мехоҳад покиза тарошад ва агар намехоҳӣ як ранг ҳамаша як зайл пас кун, ин беҳтар аст аз ӯе ки ними сар тарошидагӣ ва болои сар дар як қисм ҳаст. Ё ин ки имрӯз ҳамон яҳудиҳоро шумо нигоҳ кунед, дар байн як шох мегзоранд, ду тарафа метарошанд. Ҳамон оҳиста оҳиста имрӯз Титаникш омад, фардо ҳамон шохшам дар байни ма ва шумо пайдо мешавад. Ва ин шармандагӣ аст. Мо нахоҳ ки дар кофир пайрав шавем, нахоҳ мо тақлиди дар яҳудӣ кунем. Ҳамон ягон яҳудӣ либоси шумораву ҳамин тарзи урфу одати мусалмонро қабул мекунад, вай қабул намекунад. Вай ин корро барои худаш пас мешуморад ки либоси як мусалмонро бипӯшад. Имрӯз мо шумо тақлиди ба онҳо мекунем. Ин бениҳоят гунаҳгор мешавад шахс. Ҳамон одами сартроше ки ҳаминҳоро ба ин аҳвол мекунад, вайам гунаҳгор аст. Худо дар Қуръон мегӯяд: таъавану ала البر والتقوا ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Шумо як бародари мусалмонро дар кори савоб ёрдам кунед, дар кори гуноҳ ёрдам накунед. Парикмахр овардани духтарҳомон камӣ карда буд ки имрӯз бачаҳо ба ин аҳвол заданд. Чӣ дар тарошидани мӯи сари бачаҳо, чӣ дар рӯзи никоҳе ки ба як бача шумо духтара медиҳен, духтартона ки сартарошҳоро меорен, абрӯҳошона борик мекунанд, дар чеҳраҳои рӯйҳои онҳо чӣ қадар кремҳову чӣ қадар краскаҳоро мешаканд, мӯйҳои сари онҳоро пешову пасҳоро мебуранд. Инҳо да падару модар гунаҳгор ҳастанд. Инҳо да шумо аҳамият диҳед, бовар ку бепарвоӣ накунем. Ба Худо қасам, агар ҳамин беномусиву ҳамин бепарвоӣ мо шумо бошад, духтарҳои мо шумо ҳамин 5 сол пас аз ғарбиҳо мегзаронанд. 5 сол баъди дигар аз ғарбиҳо мегзаронанд. Ин маъракаҳои ифлосе ки дар байни мо шумо пайдо шудааст. Ҳамаи ин дар калонтарҳо албатта гунаҳгор ҳастанд. Агар пеши роҳи ин корро нагиранд, бепарвоӣ кунанд, ғайрати исломишонро нишон надиҳанд, ҳамаш гунаҳгор мешавем. Ассалому алайкум домлои муҳтарам, ширин сухан. Аз шумо як чизро пурсиданӣ ҳастам. Оё мояи гусалларо хӯрдан дуруст аст ё на? Ҳамин гӯшти ҳалол мондагӣ шумо ҳамин думби ҳар як ой қадар гӯсфанд Худо ҳалол кардааст, гова ҳалол кардааст, мурғ ҳалол кардааст. Ин қадар неъмати ҳалоли Худо мондагӣ шумо як чизҳоеро савол мекунед. Ҳаминро 3 бор шуд мепурсад. Ой қадар ҳавас дошта бошӣ, рафта хӯрдан бигир, ҳаром аст. Табиати одами мусалмон нахоҳ ки мояи гусаллаву мояи буққаву дигар дигарро хӯрад. Ин қадар мисол табиати мисол ғализу палид аст. Шукр, ин қадар неъматҳои ҳалоли Худо бисёр аст, гоҳе аз онҳо истифода кунед. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ассалому алайкум домлои азиз. Ман аз номи худам Умаров Шералӣ, истиқоматкунандаи қишлоқи меҳнатободи хоҷагии Сафарови ноҳияи Фархор, ман мухлиси ашадии шумо ҳастам. Ман як шахси аз ҳар ду чашм оҷиз ва аз ҳисоби илму маърифат бесавод. و به سبب گوش کردن فته های شما از خیلی مسئله های شرعی آگاه شدم و خواهش آن را دارم که در محفل های مستجاب دعا در حق من دعای کنی برای عفو گناهان و برای مجلای از بصر، یعنی از برای بینا شدن. از سبب زیست و عاجزی چشمها به دیدار شما موفق نشده ایستاده ام. اگر امکان باشد از فته های در روزهای جمعه ثبت گردیده به من هدیه روان کنید. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. داملا از شما منتدار بسیار هستم که هر شب در مسجد فته های شما را گوش میکنیم. خوش به حالتان. خدای مهربان این پدری که از دو چشم عاجز هستند، خدایا دولت پیری و ایمان کامل نصیب روزیش بگردان و جمیع مشکلات هاش خدایا آسان بگردان و تنش تا دم آخر خدایا صحت و سلامت نگه بدار. آمین یا رب العالمین. اگر یگان نمایندش باشد بیاد انشاءالله از اینجا میگیریم، چند فیته در کار باشد میدهیم، هدیه برده در حق ما دعا کنند. السلام علیکم داملای عزیز، با سوال من جواب گویید. از پس آدمی که زنش را طلاق کرده است آیا نماز خواندن جایز است یا نه؟ یعنی آدمی که اگر زنش طلاق کرده باشد و در همون داخل باز امام باشد که از اون ده افضل و بهتر باشد، این صورت ده از پس این امام نماز خواندن کراهیت دارد. یعنی در دل تو که شک شبهه هست، از این خاطر نماز تو اگرچه مقبول میشه در نزد خدا قبول است از روی فتوا، لیکن مادام شک شبهه که داری در نماز کراهیت پیدا می شود. اگر امام از اون دیده بهتر و افضل تر باشد مرحمت اون پیش درارند، لیکن اگر نباشد وای نماز خواند باکی ندارد در نماز شما. طلاق کردن زن او به نماز شما هیچ زللی ندارد. درود و رحمت خدا بر شما باد. من یک خواهش دارم و از شما مصلحت گرفتنی هستم. من در ماه ایول خانه‌دار می شوم و می خواهم که خداوند فرزند بر من دهد که او با شرم و با حیا و خدا ترس باشد. آیا این یگان راه دارد؟ یعنی این برادر میگوید در ماه ایول من خانه‌دار می شوم و از جانب خداوند فقط خواهان آن هستم که یک فرزندی با حیا و فرزندی خدا ترس برای من نصیب گرداند. آیا این یگان راه در اسلام هست؟ در اسلام برای زندگی نیک را، برای یعنی زندگی کردن بی نهایت برنامه های زیادی وجود دارد. از آن جمله من برای این برادر یک حکایه میکنم و از زن خود اگر این معامله را طلب کند انشاءالله خدا را فرزند خوب میدهد. میگوید در افغانستان یک زمان یک پادشاهی بود به نام دوست محمد خان. روز میگوید نوکرای او، خدمتگارهای او به او خبر آوردند که امیر دوست محمد خان بالای بیرون از شهر یک لشکر جمع شده است و میخواهند که با افغانستان هجوم کنند و این ملک ما و شما را تار و مار کنند. چگونه ای که امروز بیچاره مردم مستضعف افغان در زیر ظلم این یهود گرفتار است، باید همه شما وظیفه دار هستین که دعا کنین که خدای مهربان این یهود از بالای قوم مسلمان دور بگرداند. اونها هیچ وقت برای نیکبختی این مردم آمدگی نیستند. اونها برای افلاس، برای پلید کردن جامعه اسلامی آمدگی هستند. میگوید یک لشکر بیرون همان افغانستان قرار دارد، میخواهد که ملک تو را، سلطنت تو را همش برهم دهد. این دوست محمد خان غمگین شدند و یک فرزند داشتند. این فرزند را در حال وزیر مدافعه اعلان کرد، یعنی سردار لشکرهایی که در همون ملک خود داشت اعلانش کرد. با چند هزار لشکر سپارش داد که رفته با این لشکری که بیرون شهر قرار دارد با این جنگ کنید، بجنگید تا که اینها وارد افغانستان نشوند. این جوان، این پسر دوست محمد خان با همراهی لشکر بیرون شهر آمدند، با این لشکر بیگانه جنگ را آغاز کردند. از بین هفته گذشت، یک نفر آمد و خبر داد امیر دوست محمد خان، لشکری که با سرداری فرزند تو بود در برابر این لشکر شکست خورد و تلفات زیاد شد و فرزند تو از جنگ فرار کرد، پشت گردانید. دوست محمد خان بسیار میگوید غمگین شد. در حال نزد خانمی خود آمد، نزد زنی خود آمد، گفت خانم، گفت فرزند ما گفت در این جنگ شکست خورد و از جنگ فرار کرد، گریخت، چی شرمندگی. این خانم چی گفتن؟ گفتن دوست محمد خان این دروغ است، فرزند من از جنگ فرار نکرده است. این پادشاه گفت من برای تو از منبع‌های اعتمادی خبر داده ایستادم، تو در خانه نشسته میگویی دروغ. مرا از بین جنگ آمدن نفر خبر داد که فرزند تو از جنگ راه گریز را انتخاب کرد، لشکر تو شکست خورد، تو باشی میگویی فرزند من نگریخته است. گفت من بر تو گواهی میدهم که فرزند تو از جنگ نگریخته است و پشتم نگردانیده است. پادشاه به دل خود میگوید، گفت که خی زن از در خانه است، برای تسلای دل خود اینو میگوید که غمگین نشود. از بین میگه 2 روز گذشت، شاید 3 روز گذشت، باز خبر آمد دوست محمد خان و آن لشکر بیگانه را شکست داد. الحال این زمان یا زمان دیگر نزد تو فرزند تو حاضر می شود. دوست محمد خان چی خرسندی او را فرا گرفت، دوان نزد خانم خودش آمد. گفت خانم، گفت فرزند ما در این جنگ غلبه و آن لشکر بیگانه را شکست داد. الحال این زمان یا زمان دیگر نزد تو فرزند تو حاضر می شود. دوست محمد خان چی خرسندی او را فرا گرفت، دوان نزد خانم خودش آمد. گفت خانم، گفت فرزند ما در این جنگ غلبه کرد، لشکر بیگانه را شکست داد. الحال منتظر وی هستیم، این زمان یا زمان دیگر در کاخ من، در قصر من داخل می شود. این زن خرسند شدند، مادرشان بودند و گفت من لیکن از یک سیر برای من آگاه کن. وقتی من بر تو خبر دادم که فرزند ما از جنگ گریخت، پشت گردانید، تو گفتی نه وی گریختگی نیست، وی فرار کردگی نیست. آیا این یگان حکمت دارد؟ این زن یا برای تو گفت یگان الهام آمده است، یگان خواب دیدی؟ گفت نه، گفت الهام برای اولیاها هست، من زن پادشاه هستم، از کجا بر من الهام می آید؟ زاره کرد، تولا کرد که برای من آشکار کن، تو از کجا درک یافتی که فرزند ما از جنگ نگریخت است؟ میگوید این خانم اول خودداری کرد، نگفت، و بعدا گفت مادام این قدر تولا و زاره داری من برای تو خبر میدهم. وقتی این فرزند در شکم من پیدا شد، من نزد خداوند عهد و پیمان کردم که پروردگارا 9 ماه من از خوراک حرام پشت بگردانم، من لقمه حرام نمیخورم، حتی لقمه مشکوکم نمیخورم، لقمه که ندانم که حلال است یا حرام، از وی هم اعتراض کردم، از وی هم پشت گردانیدم، زیرا میدانم که طلب الحلال فریضة علی کل مسلم. پیغمبر گفتند طلب کردن حلال بر همه مسلمان ها فرض است. کل جسد نبت من الحرام فالنار اولا به. هر جسدی که از حرام آب و تاب می‌یابد وی ارزنده دوزخ است. این زن میگوید من 9 ماه لقمه حرام نخوردم که تا که لقمه من بر خون مبدل می شود و این خون در جسد فرزند می درآید و تأثیر خود در این فرزند می رساند. البته اگر مادری که لقمه حرام خورد вай луқма ба хун мубаддал мешавад, дар ҷасади фарзанд дохил мешавад ва луқмаи ҳаром дар ҷасади одами мусалмон вақте ки дохил шуд, вай чӣ кор мекунад? 9 моҳ эътироз кардам, 9 моҳ аз луқмаи ҳаром дур будам ва ин фарзанд ба дунё омад. Ва эй шавҳар гуфт, медонӣ ки пуштгардонидани дар ҷанг ин бениҳоят амри қабеҳе ҳаст, ин бадбахтӣ ҳаст. Агар ту мегуфтӣ ки фарзанди ту дар ин ҷанг шаҳид шудааст, ман бовар мекардам, лекин пушт гардонидан дар ман бовар накардам, зеро ина ман ба луқмаи ҳалол ба воя расонидам. Ин фарзанд аз луқмаи ҳалол вақте ки ба дунё омадааст ва ба луқмаи ҳалол вақте парвариш кардам, ин шуҷоату далерӣ ҳама дар вуҷуди ин фарзанд таслим шудагӣ буд. Муҳаммади Тайиб мегӯяд ки дар поёни ҳамин қисса вақте ки зани подшоҳ вақте ки парҳезкор шуда тавонист, муттақӣ шуда тавонист, пас зани одами оддӣ чӣ гуна парҳез карда наметавонад? Вақте зани подшоҳ ки тамоми нӯшу неъмати дунё дар назди онҳо муҳайё ҳаст, бо зами ин вақте ки вай парҳезкор шуд, вай луқмаи ҳарома дар вуҷуди худ ки роҳ надод, пас занҳои мо ва шумо оё наметавонанд? Метавонанд. Ин бародаре ки аз мо дархост карданд, агар барои фарзанди боҳаёву худотарс агар ту мақсад дошта бошӣ, ягона метавонӣ ки луқмаи ҳаром бар хонат ҳозир накун ва зани худам таълим деҳ ки аз ҳар луқмаҳои ҳаром истифода накунад, иншоаллоҳ фарзанди солиму солеҳ дар хонаи ту пайдо мешавад. Ман як манзараро ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунам. Дар як кассетаи видеоӣ ки барои ханда мондан унам, ки як манзараи хандаовар буд ва ҳам мусибатовар буд, ман ҳамуна ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунам. Вақте занеро дидам, ҳомиладор буд, дар ҳамон кассета ҳомиладор буд ва ҳамон шикамаш ошкоро намоён буд. Як маърака ҳаст, ба чунон рақс дорад, ҳомила аст, мумкин ки ҳамин рӯзҳои наздик вай таваллуд кунад, лекин бениҳоят ҳамон маъракаи рақса ҳамон обод гирифтааст, рақс дорад. Вақте зане ки дар ҳолати ҳомила бо ин амалҳои дурушту нохуб вақте даст мезанад, фарзанди ӯ чӣ гуна фарзанд мешавад? Агар вай духтар таваллуд кунад, чӣ бача таваллуд кунад, мисли худаш як раққоса аст, ин чӣ дигар? Вай дигар ягон фоидае на дар ислому на дар ҷомеа намеорад. Агар занҳои мо ва шумо дар ҳолати ҳамон фарзандҳо дар шикамшон буданд, парҳезкор бошанд, бо намоз бошанд, худотарс бошанд, иншоаллоҳ аз он фарзанд мо ва шумо дар охир як баракате меёбем. Ва ило агар бероҳ бошанд, ғайбатгар бошанд, кӯчагард бошанд, аз он дигар ту фарзанди хуб талаб накун, ки зан ба манзалаи замин аст. Чӣ гунае ки ҳамин зироата мо ва шумо дар замин мепартоем, ки замин вая қувват медиҳад, замин вая мерӯёнад, ана занам ба манзалаи замин аст. Ассалому алайкум. Ҳазрати домулло, дар бораи ҳамин мурдашӯйҳое ки дар маъракаҳо аз камбудии шахсони мурдашуда сухан мегӯянд, сири онҳоро ошкор мекунанд, чизе мегуфтед? Яъне як бародар аз мо дархост карданд, ки баъзе мурдашӯҳое ҳаст, ки мурдаро мешӯянд ва он камбудиҳое ки дар ҳамон мурда ҳаст, дар байни мардум ошкорш мекунанд, ки бадани вай ин гуна ҳаст, бадани вай ин гуна ҳаст. Оё пайғамбар дар ҳаққи инҳо чӣ гуфтааст? Пайғамбар мегӯяд: ман ғассала майитан факатама алайҳи ғафара аллоҳу лаҳу 40 марратан. Ин ҳадиси ҳоким аст. Пайғамбари худо гуфтанд, кадом шахсе ки як бародари муъминашро, мусалмонашро мешӯяд, тоза мекунад ва он камбудиҳое ки дар бадани ӯ мебинаду ӯро мепӯшонад, худованд 40 бор гаштаю баргашта ин марди шӯяндара, ин ғассола мағфирати гуноҳ мекунад, агар сири ин бародарша пӯшонда бигардонад. Дар дигар ҳадис мегӯяд ки ва ман сатара муслиман сатараҳу ллоҳу явма алқиёмати. Ин ҳадиси муттафақун алайҳ аст. Касе ки айби як бародара, камбудии як бародарша сатр мекунад, Худованд камбудиҳои ин марда дар рӯзи қиёмат мепӯшонад, дар байни маҳшаргоҳ шармандаш намекунад. Ҳаст дар асл мурдашӯйҳое ҳастанд, ки дар байни мардум тамоми камбудиҳое ки он бародар дорад, вайро хабар медиҳанд. Аввалан, бародарои азиз, мо ва шумо бояд доим тайёр бошем. Чӣ гуна пайғамбар мегӯяд: истаида лилмавт қабла нузули лмавт. Пеш аз оне ки марг болои шумо меояд, шумо доим омодаи марг бошед. Яъне доим коре кунед, ки дар баданҳои шумо ҳеҷ камбудие набошад, то ки баъзе аз ин бародарои мо ва шумо сири мо ва шуморо ошкор накунанд ва мо ва шуморо дар ҳамон олами арвоҳ ҳам чикор накунанд, диққат надиҳанд, ғам надиҳанд. Макун ғайбат агар ақлат тамом аст. Саъдӣ мегӯяд, ин ғайбат аст. Макун ғайбат, макун ғайбат агар ақлат тамом аст, ки гуфтори ту дар ғайбат ҳаром аст. Агар айби ту гардад бар ту зоҳир, ба айби кас куҷо пардози охир? Ҳамон одаме ки сири як бародарро ошкор мекунад, чӣ аз мурдашӯш бошад, чӣ аз муомилаҳои зиндагимон бошад, чӣ дар ҳамсоядоримон бошад, ҳамон касоне ки вақте сири як бародарро ошкор мекунанд, худшон беайб ҳастанд. Вақте онҳоро Саъдӣ мегӯяд, худта назар кун, ту сар ба сар ту айб дорӣ, нуқс дорӣ, камбудӣ дорӣ, пас айби як бародарта куҷо мековӣ? Куҷо як бародарта ту шарманда мекунӣ? Ҳатто дар болои гуноҳи бародарат бародарро дидӣ, ваям банда аст, вай бекамбудиву бегуноҳ намешавад, вая ошкор дар байни мардум нагӯ. Ҳотами Асам, Худо раҳмату мағфират кунад, чӣ як авлиёи бузург буданд, ки пеши вай мегӯяд мардум бисёр муроҷиат меомаданд, ҳар гуна мушкилотҳошонро назди ҳазрат меомаданд, баён мекарданд, ҳазрат ба онҳо тавсияҳои нек медод. Рӯзе мегӯяд як пиразан омаданд, як кампире омаданд назди Ҳотами Асам, барои чӣ камбудии зиндагие доштааст. Ҳазрат вақте мегӯяд ки назди Ҳотами Асам даромаданд, Асам гуфта арабҳо кара мегӯянд, ин лақаби Ҳотам Асам, ҳамин карӣ аз куҷо пайдо шуд? Мегӯяд вақте ки ҳамин кампир ки назди ҳазрати Ҳотам даромаданд, вақте хостанд ки нишинанд, ки ҳамин кампира бечораро бодуш мега баланд баромад. Ҳотам мегӯяд ина шунид, шуниду дарҳол гӯё ки нашунида бошад. Ин пиразан бениҳоят хиҷолат шуд, бениҳоят хиҷолат шуд. Дигар қудрате намекард ки он мушкилоте ки дорад назди Ҳотам баёнаш кунад. Бениҳоят як миқдоре нишастанд, Ҳотамам хаб буд, кампирам хаб буд. Баъд ин кампир гашта гуфтанд: э Ҳотам, гуфтанд, ман як мушкилот дорам, назди шумо омадам. Ҳотама бинен, одами мусалмона бинен. Барои оне ки ҳамин кампир хиҷолат нашавад, сири вай пӯшида бимонад, ба сӯи ҳамин кампир гуфт: модар, гуфт, баланд гап зан ки ман кар ҳастам. Баланд гап занин, гуфт, ман кар ҳастам. Мегӯяд ин пиразан боз баланд гуфтанд, боз Ҳотам гашта гуфтанд: модар, гуфтанд, бахшиши зиёд, ман бениҳоят кар ҳастам, баландтар гап занед. Ин кампир мегӯяд дар дили худ шод шуд ки ин амали мара ин Ҳотам нашунид ва хиҷолатш аз баданаш гум шуд. Мегӯяд ҳамин Ҳотам баъди ин кампирро аз хона ҷавоб додан, ин кампир 15 соли дигар ҳаёт дид. 15 сол ҳазрати Ҳотам дар беруни кӯча ҳатто ки кар мегашт ва тамоми мардум вая кар мегуфтанд. Вақте ин кампир аз дунё гузашт, боз ҳазрати Ҳотам мегӯяд асли аввалаи худ боз ҳамон ба мардум муомила карданд ва ҳамон гӯши шунавои худа боз дар байни мардум ошкор карданд. Ин аз ҳаққи бародарӣ. Шарт нест ки ҳеҷ одам бекамбудӣ нест. Ягона бенуқсу бекамбудӣ ҳамон зоти пок аст. Ҳамаи шумо гунаҳгор ҳастед. Бовар кунед, авлодҳотон агар варақ зананд, чӣ камбудиҳо дар авлодҳои шумо ҳаст. Шарт нест. Шарт нест духтари фалонӣ ин такард, зани фалонӣ ин такард, бачаи фалонӣ ин такард. Ино айб ҳастанд, шарманда мешин. Ин забона Худо барои ин надодааст ки айби як бародарро ошкор кунӣ, айби як бародарро ту биҷӯӣ. Ин забон барои ин наомадааст. Бениҳоят шармандагӣ ҳаст. Ассалому алайкум домлои муҳтарам. Саволи ман ин аст: баъзе аз касон дар намоз бо ҷомаю ришашон ва ангуштонашон бозӣ мекунанд. Ин чӣ ҳукм дорад? Дар асл намоз ин сутуни дин аст. Намоз ибодате ҳаст ки мусалмонро аз кофир ҷудо мекунад. Ягона ибодате ҳаст ки банда бо худои худ роз мегӯяд. Бояд ки дар ҳолати намоз мо ва шумо ҳеҷ ҳаракатҳо надошта бошем, ба ҳеҷ тараф нигоҳ накунем, на ба ангуштмон, на ба ришмон, на ба ҷомамон бояд ки бозӣ накунем. Дастҳои мо ва шумо зери ноф баста, чашмҳои мо ва шумо фақат ба саҷдагоҳ бояд назар кунад, на ба ҳар ҷониби дигар. Ин намоз аст. Пайғамбар мегӯяд: ан таъбудуллоҳа кааннака тароҳу фаин лам такун тароҳу фаиннаҳу ярока. Шумо худоро чунон ибодат кунед ки гӯё ки худованд назди шумост ва шуморо назорат дорад. Ин чунин худоро ибодат кунед. Тасаввур кунед ки худованд назди ту ва туро нигоҳ дорад. Ана ҳамин хел ибодат кун. Мегӯяд рӯзе пайғамбари худо нигоҳ карданд ки як тӯда мардум бо ришҳои худ бозӣ мекарданд. Чӣ гуфтанд? Гуфтанд: лав хашаа қалбу ҳаза лахашаа ҷавориҳаҳу. Агар дили ҳамин банда тарсананда ба сӯи худо мешуд, ҳар оина ин ба бадани худ бозӣ намекард. Бояд тамоми аъзоҳои мо аз худо битарсад дар ҳолате ки мо дар намоз рост мистем. Ҳотами Асама боз мехоҳам як қиссаеш ёдам омад. Ҳамин Ҳотами Асама вақте мепурсанд ки ту вақте дар намоз мехоҳӣ ки намоз хонӣ, чӣ гуна намоз мехондӣ? Мегӯ вақте ки вақти намоз мешуд, ман таҳорат мекардам ва дар болои ҷои намоз меомадам. Як муддате менишастам ки тамоми аъзои ман ором гирад. Вақте аъзои ман ором мегирифт, рост мешудам ва тасаввур мекардам ки қибла дар пеши ман аст ва худро тасаввур мекардам ки дар болои пули сирот истодагӣ ҳастам ва чунон тасаввур мекардам ки дар тарафи рости ман ҷаннат аст ва дар тарафи чапи ман дӯзах аст ва чунон тасаввур мекардам ки ҳазрати Азроил дар паси пушти ман истодагист ва гумон мекардам ки ҳамин намозе ки алҳол ман мехонам охирон намози ман ҳаст. Шояд ки ман ба намози аср нарасам, шояд ман ба намози шом нарасам. Ин тасаввур мега дар хаёли ман мегузашт. Ва дигар чизе ки маро метарсонид ин буд ки оё ин намози ман назди худо қабул шуд ё нашуд. Ҳотами Асам мегуфтанд ин гуна ман намоз мехондам. Албатта мо ва шумо бояд пайрави Ҳотами Асам бошем, бояд пайрави дӯстони худо бошем, бояд пайрави Абубакр бошем. Абубакр мегӯяд дар намоз медидӣ гӯё ки як чӯе ки дар замин халондагӣ аст ки ҳаракат надорад, мисли ҳамон ҳаракат мисли ҳамон намоз мехондад. Ҳазрати Алӣ мегӯяд вақте намозхонӣ меомад гӯё ки ҳамин як ҷараёни электрикӣ зада бошаш, меларзид. Мегуфт ман назди Холиқ меистам, назди зоте меистам ки агар дар як миҷа задан дунёро чаппа мекунад, назди ӯ истодагӣ ҳастам. Назди зоте ҳастам ки вай зот гуфтагӣ ҳаст ки инна аразна аламаната ала алсамавати валарзи валҷибал фаабайна ан яҳмилнаҳа ва яшфақна минҳа ва ҳамалаҳа линсан иннаҳу кана залуман ҷаҳула. Ман назди он зоте ҳастам ки ҳамин намоза худованд кӯҳҳо да пешниҳод кард, осмонҳо да пешниҳод кард, баҳрҳо да пешниҳод кард ки ҳамин намоза қабул мекунен ё на. Кӯҳҳо мегӯяд ҳазрати Алӣ бо ин бузургӣ тарсиданд, гуфтанд мо намоза қабул намекунем. Ва ҳамалаҳа линсан, намоза инсон қабул кард. Пешниҳоди одам кардан намоза қабул мекунӣ? Гуфт бале қабул кардам. Вақте ки кӯҳҳо бо ин бузургӣ ки тоқати намоз надоштанд, пас вақте ман намоз хонам чӣ гуна ҳаракате дар намоз кунам? Ана ҳамчунон бояд ки мо ва шумо намоз дошта бошем. Худо раҳмат кунад суфи аллаёра, ҳамин ибодатҳои мо ва шуморо дида мегӯяд ки дил ҷудо, забон ҷудо бошад, ӯ куҷо тоати худо бошад? Дил ҷудо, забон ҷудо бошад. Дар забон ту намоз хонда истодаӣ, лекин дил ин намози туро тасдиқ надорад. Дили ту дар дигар ҷо ҳаст. Дил ҷудо, забон ҷудо бошад, ин куҷо тоати Худо бошад? Ҷисм дар хонақоҳу дил дар сайр, ин чунин бандагӣ чӣ хату чӣ хабар? Ҷисм дар хонақоҳ аст, ҷисми мо дар болои ҷои намоз аст, лекин дилмон дар сайр аст. Ин чӣ гуна ибодат аст? Мегӯяд. Даст дар субҳа, забон дар ёд, ин чунин бандагӣ. Даст дар субҳа, забон дар ёд, дил дар орзуи дунявӣ фарёд. Дар даст мо тасбеҳ дорем, субҳон аллоҳ, субҳон аллоҳ мегӯем, лекин дили мо фақат муҳаббату майлиш ба сӯи дунёст. Мегӯяд зоҳиро худ ҳирқапӯшиҳо, ботино худ макру фиребиҳо. Беруни ту мегӯяд агар назар кунем тамоми либоси исломӣ дар бари ту ҳаст, лекин дар дарун макру фиребиҳо вуҷуд дорад. Дар охир ҳазрат ғазабнок шуданд, гуфтанд ин чӣ тоат, чӣ бандагӣ бошад, мурданат беҳ ки зиндагӣ бошад. Агар ҳамчунон то Худоро ибодат кунӣ, ҳамчунон бепарвоёна ибодат кунӣ, аз ин гуна ибодат мурдани тувори банда беҳтар аст. Ассалому алайкум акай домло. Дар қабристонҳо болои қабрҳо иморатҳо шуда истодааст. Оё ин дуруст аст ё на? Дар асл имрӯз боз чӣ як бидъате, чӣ як бадбахтие болои мо ва шумо омадааст, ки болои қабрҳоро чӣ биноҳои зебое месозем. ҳолон ки расули акрам наҳе фармуданд ан юқъада ала алқабр ва юқассаса ан юбна алайҳи. Пайғамбари Худо мегӯяд ки ман наҳе мекунам шуморо, боз медорам ин ки дар болои қабр нанишинед. Яъне вақте шумо қабристон рафтен, болои қабр як бародар нанишинед. Ва дуввум ин ки дар болоҳои қабр шумо иморат бино накунед. Дар ҳадиси дигар мегӯяд пайғамбар наҳа ан ан юктаба ала алқабри шайъун. Шуморо ман мекунам ки дар болои қабр чизе нанависонед, мактуб накунед. Инҳо наҳе аз пайғамбари мо ва шумост. Қабрҳои мо ва шумо бояд оддӣ бошанд. Болои қабрҳо бениҳоят хуб мешавад ки шумо як дарахте шинонед ва я об диҳед то вақте ки вай сабз аст. Вай дар ҳаққи мурдаҳои шумо агар баъзе бачаҳое дошта бошанд ки таборакхон набошанд, ёсинхон набошанд, аз ҳамин хел фарзанд ҳамун дарахт беҳтар аст ки дар ҳаққи ҳам падару модари вай тасбеҳ мегӯяд. Ин иморатҳоро болои қабрҳо накунед. Баъзеҳо бовар кун вақте дар қабристон ҷои ибрат аст, вай ҷои шаҳр нест. Бояд инсон ибрат гирад ки имрӯз бародари ман омад, фардо ман инҷа чикор мекунам, макон мегирам. Болои вай исроф аст, исроф. Дар масъалаҳо мегӯяд ки агар қабркан, бибинен ислома, мабодое ки агар дар вақти гурондани мурда хо куртаи худа, хо соати худа, хо бели худа, яъне чизе аз ашёи дунёӣ ки ба вай одам муҳтоҷ аст, агар фаромӯш кунад, дар ислом кандани қабри дубора иҷозат нест. Лекин барои оне ки яъне ашёе ки мардум ба ӯ эҳтиёҷ дорад, вай дар онҷа пӯсида вайрон нашавад, дубора кандани қабр иҷозат аст, то ки вай дар дохили ҳамин қабр исроф нашавад, вайрон нашавад. Бин дар қабр ҳатто дар лаҳад хишти пухтара мондан макрӯҳ аст, мегӯяд. Барои ба хишти пухта мардуми зинда эҳтиёҷ дорад. Ё тахта нагзоред, мегӯяд, фақат ҳамон тӯдаи хок лое ки ҳаст бо ҳамонҳо шумо даҳони лаҳада маҳкам кунед, то ки ҳамон ашёи моле ки мо ба ӯ эҳтиёҷ дорем дар дохили қабр онҳо исроф нашаванд, нобуд нашаванд. Бениҳоят хуб мешавад ҳамон пуле ки шумо дар болои қабр сарф мекунед, фақирҳо ва мискинҳоро диҳед, дар ҳаққи падару модаратон дуо кунед. Суфия ҳазрат мавлавӣ ҷунӣ мегӯяд агар гӯрат ҳама нақшу нигор аст, агар дар болои гӯр қаср кунӣ, Гунбазҳо баримонӣ, фонтанҳо кунӣ, агар гӯрат ҳама нақшу нигор аст, чӣ суд пур дар лаҳад гар аждаҳор аст? Чӣ фоида дорад вақте дохили қабр аждаҳор дошта бошад? Беруни қабр фасон накунен, базеб накунен, дохили қабр зебо кунен. Коре кунен ки дар дунё шумо амалҳои беҳтарин кунен, ин нақшу нигори дохила афзалтар аст. Ҳазрат мегӯяд: машав дар мазҳаби зоҳирпарастон, ба ботин кӯш, бишнав панди мастон. Зоҳирпараст нашав, фақат ботина мегӯяд покиза кун, дохила зебо кун.